Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Фазилати ифтор додани шахси рӯзадор дар моҳи мубораки Рамазон. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳар касе як рӯзадореро ифтор бидиҳад, барои чунин шахс савобе дода мешавад мисли савоби шахси рӯзадор ва аз аҷру савоби шахси рӯзадор ҳеҷ камие намекунад. Яъне як инсоне агар барои рӯзадор ифтор бидиҳад, Парвардигор барои ифтордиҳанда савоби пурраву комил менависад, чуноне ки барои шахси рӯзадор навиштааст. Ривояти имом Тирмизӣ. Дар ҳадиси дигаре Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳар касе як рӯзадореро ифтор бидиҳад, ин ифтор доданаш сабаб мешавад, ки Парвардигор гуноҳони ӯро мебахшад ва сабаб мешавад, ки ӯнро аз оташи дӯзах наҷот пайдо мекунад. Ва севумӣ сабаб мешавад, ки Парвардигор барои ӯ мисли шахси рӯзадор савоби пурраву комил медиҳад. Саҳобагон гуфтанд: ё Расулаллоҳ, на ҳар касе мо чунин қудрат дорад, чунин тавоно дорад, ки тавоноӣ дорад, ки як шахси рӯзадорро ифтор бидиҳад. Ҳар касе наметавонад чунин карда. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: Худованд ин гуна савобро ва ин гуна фазилатро барои касе ҳам ато мекунад, ки як шахси рӯзадорро як нӯшидани шире бидиҳад, ё ин ки як хурмое бидиҳадаш, ё ин ки як нӯшидани обе бидиҳад. Барои чунин шахсам Парвардигор ин фазилату ин савобро насиб мегардонад. Ва шахсе агар рӯзадореро сер бикунад, ва шахсе агар рӯзадореро сер бикунад, Парвардигор онро аз ҳавзи ман сероб мегардонад. Дар рӯзи қиёмат онро аз ҳавзи ман сероб мегардонад, то ҷаннат дохил шуданаша дигар ташна намешавад. Ривояти имом Байҳақӣ ва Ибни Ҳиббон.